Ирӯза видео сайти мирғак. Ҳаматон медонед, ба фикрам, ҳар рӯз видео кардам дар бораш. Барое ки на самом деле, барои чи бисёр видео кардам дар бораш? Барое ки на самом деле ҳамин сайти беҳтарин, на самом деле беҳтарини беҳтаринош на данный момент анами сайтай. Гуфти аввал, любой каса тавсия метавам, бе ягон ташвиш метавонед омода кор кунед. Бародаро, вақте ки ссылкаша дар таги видео мебинем, ки дар таги видео, ки дар комментария чӣ хел дар таги видео гуфта, чӣ маъне дорад? Ҳамин видео ма дуромаде, например, гӯш тамошо дорем видеоро мара, ҳамин дар название ҳамин видео зада, ки дар болои видео название зада, ки поёнда ссылкаша мебарем, ҷо медиқем, медороед. Вақте ки дуромадем, аз шумо дар хеле нишон метавам. Инҷа пеш мабарем, регистрацияро зер мекунем. Регистрация ки зер кардем, бародаро, инҷа эмайл мепурсад аз шумо. Эмайлтон, например, ин @gmail.com мезанед, никнеймтона, никнеймтон, например, ай ҳама хубаш номтона бинависед, например, Абубакр 777, например. Баъд парол ягонта придумать кунед. Илтимос, парол рақам намонед, резко ягон номерои телефонтон назанед. Парол аввал англискат ягон чи бинависед, англискат номтон бинависед, например, охираш сета нол ягон чи. Короче, инҷа дар ҳам паролтон повторить мекунед, галочка мондем, регистрация зер кардем. Вақте ки регистрация зер кардем, шумо дар ин хел мебурояд. Дидесен, ма дар ин сайт 03.02, 03.02, 04, 06, короче, 03.02 регистрация карда будам. Неки ин сайтама кими кай медонистам, ӯ сол медонистам, просто гуҷаба аҳамиятша надодем. Баъд вақте ки шумо дуромадем, шумо 1000-та баланс, 1000-та монета дорем барои покупка. Медороем, купить птиц, дута ҳамин мирғаки сабзака мехарем. Вақте ки харидем, склад медорем, уже ҳам дута сабзак мирғ тухм кардесиям. Дидесем, ама 1009-та сабзак дорам. Гуҷабо ина тухм кардесиям. Дальше, барои мирғаки сирхака, ина хеле сирха харидан, ҳама бисёр мета тухм, шумо бояд пополнить кунед баланса, барое ки бо барои биржатон кушодан. Бародаро, дидесед, биржа инҷа, биржа Moniepoint. Барои ин биржара кушодан шумо бояд 5000 рубл пополнить кунед. Например, 5000 рубл пополнить кардена, визара выбирать бикунед. Фарқ надорад шумо чанд рубл пополнить кунед, 1000 рубл пополнить кунед, 2000 рубл пополнить кунед, не ки со временем бояд шумо то 5000-ро бароед, барое ки биржатон кушода шавад. Дар ин биржа шумо монетаи инеира ба Moniepoint обменять мекунед ва вывод мекунед. 5000 пополнить мекунед, перейти меҷиқед, оплатить счет меҷиқед. Баъд инҷа выбрать мекунем картатона, виза, например. Комиссия мегира, ҳо, 5550 рубл. Оплатить меҷиқем. Оплатить ки зер кардем, мо дар инҷа окошка мебурад. Инҷа номер банковский карт нест. Ин банковский картаро копировать мекунем, мерем дар ин Сбербанк, 5550 рубл мепартонем ҳамин картада. Вақте ки партофтен, омаден, инҷа сирхака зер кунед, 2-3 минут местен, баъд ҷа гуфтапо назар мебурем, баланс барои покупкатон увеличить шуда. Купить медорен, ҳамин мирғаки сирхака харидан мегирен. Короче, ин мирғаки сирхака чандта шуд? 23-та ё 24-та мешавад. Я бародар харид, 5000 пополнить кард, 24-та шуд где-то. Баъд вақте ки ира кардем, шумо чӣ кор мекунед дальше? Дальше склад медорен, уже мирғактон тухм кесед. Баъд, бародаро, як чи дига, ки иҷода бо ҳаст ежедневный бонус, ҳаррӯза бонус мета. Хайқа бисёр ҳам несте, например, 12-та додак ма дадим, 74-та додак, 12-та барои покупка мера, баланс покупкатон мера. Боз иҷода рулетка. Вақте ки шумо 5000 рубл пополнить мекунед, шумо дар где-то 30-та ё ки 40-та рулетка метавонед тош метавонед. Инҷода ама шанс надорам. Ҳам дар болош меҷиқен, обновить мекунед, дар болош меҷиқен, обновить мекунед. Инҷа дидесем, одамо да коричневый мирға ғалда, жёлтый, коричневый, зелёный, коричневый, 50 000 монета барои покупка монета. Короче, инҷа хит кардагем, бисёре тоҷика тамошо кардед. Талбаш, Талбакшо, Талбакшо, Муха, Набиҷон, Озодбек, короче, Очаҷон, Ника Очаҷон монда, Умед 96, Азиз. Как будто ҳамин сайт разработчикаш тоҷик бошад. Ман гуфт, ами никошон Озодбек, Отабек, Очаҷон. Короче, инҷа баъд инҷа ҷои выплаты дора, ҷои выплаты дора. Одамое ки за последний соат вывод кардаген, тамошо кунем выводошона: 980 рубл вывод кардаге, 304 рубл, 1980 рубл. Инами одам ҳар рӯз мебинем, вывод кайса. Барои чи? Барое ки биржа Moniepoint обмен карда, ҳар рӯз вывод кайса, ҳар рӯз қариб вывод мекунад, дута, сета вывод кайса. Куҷа корам накунем меша. Баъд инҷа 1008 рубл вывод карда, 1600 гуфта поина. Баъд, бародаро, тамошо кунед, 2901 рӯз ша рафтисай, 288 миллион резерв дора. Баъд инҷа ҷои «Заказать выплату» медорем. Инҷа ба вывод мекунем, например, инҷа вывод мекунем, «Введите кошелёк», монетаро мезанем, фақат монетаро мезанем. Ба монета 50 0-ш, например, 500 рубл мешавад, 500 0-ш 5000 рубл мешавад. Баъд инҷа первый выбирать мекунем, вывод мекунем. Биржа хайна, биржа ман ирӯза обмен кардам, бародарҷоно. Чӣ хеле ки десен, соати 19, соати 10:44 258 000 монета лимити ярӯзам 94 Moniepoint шид. Курси 0,3679 кати. Ҳозир курс камтар поён рафт. Баъд лимита чӣ хел увеличить мекунед? Лимит яъне биржевой лимит медроед, продажа ҳастай, биржевой лимит ҳастай. Баланси мо 473, например, неира зер мекунем, неира зер мекунем болош. Баъд чида выбирать мекунем лимита, например, 50 000 монета обмен кардан, 2375 Moniepoint шуд, ама 473, 2375 мекунам. Гуфтаво, лимит 50 0-аша бояд бозгам мехарам, 308 000 мешавад уже. Ҳамин хел, бародаро, лимита ки увеличить карден, иншолло, будущий да баъд ҳосилша ҷамъ мекунем, барое ки як якбора ҳосилра ҷамъ карда намешава. Шумо бояд аввал увеличить кунед лимитона. Хай, бо бо чӣ бугумтон? Хай, рулетка, обменник. Хай, обменника бисёриҳо медонанд. Обменник, например, баланси покупкатона, баланси вывода, баланси покупкада обмен мекунед. Инҷада, например, ама 14 миллион тамошо кунед, обмен мекунам, 14 миллион обмен кардам. Дидесен, баланси покупка увеличить. Баъд, бародаро, вақте ки обмен мекунем, плюс 70 0-и дигар баланси покупкатонда мета, 70% охи. Ина склад медорем бо инҷада. Короче, ина короче, ман чӣ накардам, нафурӯхтам мурғоро. Тамом, ҳамин бародаро, дар борааш гуфтам. Хайна, желающий, агар хоҳишмандо бошанд, дроен, кора сар кунед. Иншолло, ки ай ҳозир камтар ами як солам кор кунӣ, иншолло, течение як сол доходта ами 1000, 2000 кунӣ, вообще беҳтарин бад мешавад. Ба ҳамин омада. Хай, бародаро, ссылкаша дар таги видео мемонам ё ки дар комментария закрепитай. Дроин, регистрация кунед, пополнить кунед, кора сар кунед. Ё он чи нофаҳмо боша, бинависен комментарияда, иншолло, ки ҷавобта метавем. Ҳамада хайр, дар паноҳи Худо бошед.